Ассалому алайкум дӯстон, тамошобинони шабакаҳои интернетӣ ва мухлисони паплинҳои нав ба нав. Имрӯз ман як навореро аз бозори Корвон, аз ҷое ки паплинҳои сангчадор аз тарафи соҳибкорон ба фурӯш гузошта шудааст, хостам ба навор гирифта пешкаши шумо намоям. Марҳамат, тамошо кунед. Тоҷикистон, ки ватани офтобӣ аст, ҳар сол дар баробари фасли гармӣ сар шудан аз тарафи соҳибкорон паплинҳои гуногун, гулкалон ва гулмайда ба фурӯш гузошта мешавад. Ана ин паплинҳое, ки шумо дар навор мебинед, ҳамаи инҳо паплинҳои нав буда, айни ҳол аз тарафи соҳибкорон ба фурӯш гузошта шудаанд, ки аз як гул чанд рангаш мебошад. Ин паплинҳое, ки шумо дар навор мебинед, ин паплинҳоро дар болои гулҳояшон бо сангчаҳо оро дода шудаанд. Ва аз тарафи соҳибкорон нархи ин паплинҳо аз 150 сомон то 170 сомон нархгузорӣ шудааст. Дӯстон, шумо видеоро тамошо карда, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед. Фикру андешаҳои худатонро дар охири видео тариқи комментария нависонед. Ман бошам ҳамаи комментариҳои шуморо хонда, ҷавобашро мегардонам. Пеш патон бигириш. Мешавад. شما برای سردا، ما برای سفید. همون شمع نشون تی کی بتن. برای سفید همون خدمتش نمیشه. نباشه. ایشه توشته انا خیلی. ارزان نمیشه دیگه. ما قدر از صدقه نداره؟ کمان خیلی داره. نداره امضا. Метр 70. 27, 25. Ана боз як паплеми новинка, ки бисёрам бо сангҳо хуб оро дода шудааст ва нархи ин паплем 170 сомон аз тарафи соҳибкорон ба фурӯш гузошта шудааст. Янам дизайн дигара гарани фурӯхтам, ҳоли бучи. Тигри. Тигри ракаку сангдор 600 сомон метимад, бе санг 75, 550 сом рулон шава гуфтам. Ина ира. Ира. Адама паҷон. Инами 85 80 гапа гали на ина сирхшам аст. Се либоси гаш монда тамом. Ҳоли буд ке мира. Матраш ҳамиш хел шура пар. Айда сапаҷон нозир зард бо ҳаста. Бисёр азар. Як япа галои наваи. Зинавинка. Ай да бозор ҳама буд кам яр лол нав дор мол. Не фаҳмидам. Не ман фаҳм не, ҳамин чордасма жон дорад. Ёр ҳамин чордасма бомад да. Чордасма бош арзон мешавад. Ира ира да. Ира да. Ира Не, чизи не, ма ира бисин сука.